Совершайте денежные переводы с электронного кошелька DC Next на все карты UnionPay в Китае. Бит, бит, ким? Ман мумкин ми диyaxon? Ҳа, Зупов шумо ми? Бит, Шумо назми? На, наз, раҳмат. Мо ниришта гаштид ми? Омдам. Девам дид? Дие? Шумо бухгалтери корхонаи мо ми? Ҳа. Пеш шумо бо одам зем мебиёд кор? Зем мебиёд? Ҳа, маош буром даст пеш шунидим. Ҳа, ҳами шумо ҳам хеле маош бурод пайдо шуда мебитад. Мана. Олик. Ҳа, 2000 сома как всегда. Ман шумо ба вай комплимент овардам бо. Комплимент? Ҳа. Марко Поло энергетика? Ҳа, вай овардам. Қувват мешавад шумо ба. Шумо монда мешид. Фикр монда мешавад. Организматон қувват. Малаш хазит, привет. Ҷо? Вай, якта илтимосам буд шумо ба. Ҳа, гӯш мекунам. Ҳамин ҳозир менин маош додид ку? Ҳа. 2000 сомон ҳамин илоҷаш ҳамин камакак бардошта дид. Камакак баланд карда дид буд. Ҳичи ме. Аку шумо бухгалтер ку, ҳамаш дасти шумо ба хоҳед маоша мебардоред, хоҳед мефуроред. А шумо ҳичи намебаровад. Барои ман не, барои ман не, ман гуфтамонам, барои хонангиҳо. Майлашми ҳам ба илтимос яктам ту. Камакак баштид, а шумо ҳичи намебаровад ку. Ҳатто бардоштед, масалан, ҳама раҳмат мегӯяд шумо ки хайрат ҳамин деҳқон будену ойликша бардошт дод мегӯяд. Мешавад, агар илоҷаш бошад, а? Ҳа, ман зе мебаравад? Ҳа, шумо зе мебаровад? Мешавад? Ҳа, малаш. А шумо зе якта нӯги ручка модам. Ҳеч намебаровад. Ин чӣ хел барошта шудааст? Ана, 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 ана. Ман хай, мешавад ме барошта то дига? Хай бо мана, мана, мана бо. Дига дастам намерасад. Мана чӣ хел барошта. Мана, гиред тез-тез нафрод бо. Гиред. Ана бинед. Фақат ҳамин хела издеваться мекунед. Ман шумо бардошта дид куда, сар ойликам мӯлтар кара метид мегуфтам. Ман бардошта метиям. Хай! А барошта ти что додам? Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Амонат Логистикс».